аввал ки 11 давро дар бар гирифт ба хотимаи худ расид. Ин тим ва ҳайати захиравии дастаи мазкурам ба мо шумо пешниҳод карда мешавад ки ман албатта ба шумо шинос хоҳам кард. ин бошад дастаи Регартадаз, ҳайати асосии он мебошад ки беҳтар шумурд Зайниддин Раҳимов дар рақобати имрӯза вориди лозим нест. Бояд бозӣ оғоз шавад ва ҳамин тариқ дӯстон арҷманд саҳрдоштаги дувар баланд мегардад. Бозии дастаҳои Вахш ва Регартадаз пас ба хати ҳамла расонида мешавад. имконияти хеле хуб барои зарба замин, зарба ва чӣ гуна имконият ирсол ба дохили ҷаримагоҳ. имконият ҳаст инҷо, ҳама ишораи онро доранд ки ту ба дасти футболбози дастаи Регартадаз расид. бори дигар биёед мутаваҷҷеҳ бигардед аз ин навор бинамояд. аслан мушоҳида мешавад ки хеле зиёд як ҳолатро тамошо мекунанд. ин як кадр аст, ин як навор аст. ин танҳо фикри шахсии ман мебошад. гол сар народа буд. вагно худодод Узоқов зарбаю ва дарвозабон бармегардонад ин зарбаро. паси навбати ба хатиё Ҷонсон, Абдулло Азизов ҳаракатиё ва рақами 4 Бахтиёр Қаландаров, рақами 5 Косимо Суман, таътия рақами 22 бошад. паси хеле хубиё ба Ҷонсон Понг мегузарад. зарба ба тарафи дарвоза ва ин зарба медиҳад Эргашев. партоп ба канори рост, бозам Салоҳиддин Эргашев, имконияти зарбазанӣ, зарба ва гол. комбинация метавонем акнун ба ин аксулҳамлаи бисёрам олӣ бозигарони шаҳри Бохтар мутаваҷҷеҳ бигардем. ирсол ба тарафи Квадво, Фримпонг вориди ҷаримагоҳ мегардад. Фримпонг ба қадам қарор меояд, зарба мезанад, дарвозабон бартараф кард ин ҳолатро. Фирӯз Бобиев ирсолиё ба канор, ирсол баъдан ба дохили ҷаримагоҳ, беҳтарин имконият бора Квадво, Фримпонг фароҳам омад ки даври нуҳум буд аз клуби маркази Варшарти шикаст хӯрд. Фаридун Давлатов, зарбаю бо тарафи дарвоза. ҷаримагоҳ бароварда шуд ва инҷо Иваненго тӯбро қабул мекунад. ҳамлаи хеле хавфноки дастаи Вахш ва корти сух бояд ба Касим Осуман нишон дода шавад ва футболбози мазкур аз майдон ронда мешавад. бале, ирсол ба дохили ҷаримагоҳ ва ин вазъият хеле хавфнок шуд, аммо дарвозабон имконият аст. партоп ба канор, Худойдод Узоқов, зарбаю ва тӯб аз паҳлӯи дарвоза аз майдон берун меравад. партоп нодуруст ба хатм расонида шуд ва ҳамин тариқ дӯстони арҷманд садоштаги довар баланд мегардад. дастаи Вахш дар бозии бисёр ҳам муҳим ғалабаи худро ба Регартадаз бо ҳисоби 1-0 ба даст меорад бо ягона голи задаи Салоҳиддин Эргашев.